театри давлатии мусиқивию драмавии ӯзбекии ноҳияи Спитамени вилояти Соғд тасмим дорад ки то охири моҳи август намоишномаи боғро барои тамошобинонаш пешкаш намояд. Ин намоишнома бо забони ӯзбекӣ буда драматург Урумбой Усмонов мебошад. Дар умум соли 2019 театри ӯзбекии 3 адад намоишномаро рӯи саҳна овард. Асосан ман ин боғ judayam o'zi tomoshabinobayam dar festivalam pisand omadki mo yakchand premyerahoyi ba naqshi giriftagi mo albatta mo sol mana mohi imsol mohi avgust to sentyabr hamon ba naqshi giriftagi mo spektakl asosan ma'no doradki yak mazmun doradki dog'i ro'z go'yman meshad tarbiyai umuman kichiklik go'yimki hamon muhiti oilaviy asosan du javone ki xonador meshad hamonoya baxtasha agar ham girim himoya kadamba xushtamon roli muhim bozی میکند. театри мазкур яке аз макони фарҳангии ноҳия ба шумор рафта чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ дар ҳамин ҷо баргузор мегардад. дар заминаи театр ансамбли созиву овозӣ ва дастаи рақсии анора ташкил шудааст. дар умум зиёда аз 40 нафар мутахассисон ба кор ҷалб шудаанд. аммо театр вазифаи асосии худро фаромӯш намуда бисёртар барномаҳои консертӣ баргузор менамояд. дар нишасти матбуотии раиси ноҳияи Спитамен ва фарҳанги вилояти Соғд ин масъала баррасӣ гардид. намоишномаҳои пешкаш намудаи ҳунармандон ҳатто хароҷоти худи саҳнагузориро рӯйпӯш карда наметавонад. пешгӯӣ мешавад шояд самти фаъолияти театри ӯзбекӣ дигаргун гардад. дигар аз макони фароғатии сокинони ноҳияи Спитамен боғи фарҳангию фароғатӣ ба шумор меравад. шарту шароити истироҳату фароғат барои меҳмонону сокинон то ҷои хуб ба назар мерасад. наздики 25 адад дастгоҳҳои бозиҳои шавқовар ба сокинон хизматрасонӣ мекунад. даромад ба боғ ройгон буда барои истифодабарии дастгоҳ аз 1 то 5 сомонӣ муқаррар карда шудааст. боғи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ таҷдид гардид. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон боғи фарҳангии истироҳатӣ ба номи Ашурмат Назархи ноҳия барои сокинони ноҳия дари худро боз карда барои сокинон омода мебошад. аттраксионҳо дар фаъолияти хуб қарор доранд. ғайр аз ин ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе бо кулли сокинони ноҳия рӯзҳои фарҳанги ҷамоатҳо баргузор гардида истодааст. худи боғ солҳои 60-уми асри гузашта сохта шуда замоне ба як гӯшаи фаромӯшӣ рафта буд. айни ҳол дар боғ сокинон зиёд ба назар мерасанд. маъмурият ният дорад ки масоҳати умумии боғро ба як макони хуби истироҳатӣ табдил диҳад. ҳарчанд шарту шароити хуби истироҳатӣ дида мешавад, аммо то ҷои фарҳанги пасти сокинон низ ба назар мерасад. зеро ки тоза нигаҳдории боғ асосан аз сокинони худи ноҳия вобастагӣ дорад. курсиҳои нишаст низ аз беэҳтиёткорӣ шикаставу хароб гардидааст. новваста ба ин кӯшиш менамоянд ки сатҳи хизматрасониро баланд гардонида софдилона хизмат намоянд.